як пешниҳоде кард барои авфи шаҳрвандони хориҷие ки регистратсияи шумо дар Россия оригинал ҳаст ё ин ки не, махсус поддержкаи тимада дар кор нестед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Аввалан дар ҳамин ҷа қайд карда мегзарем, агар нафарҳое ки бихоҳед моро дастгирӣ кунед, марҳамат дар ҳамин комментарияи видео як номери WhatsApp закрепит кардае, дар ҳамон номер просто бидроен салом бинависонед. мо 61 дона падарка мондагием барои нафарҳое ки дастгирӣ мекунанд. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо шурӯъ мекунем дар як нашрие ки имрӯз мо хондем ва хостем пешкаши шумо бигардонем. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия як нашрияи пешкаши мардум кард, оиди ихроҷ шудани шаҳрвандони Осиёи марказӣ қайд кард ва шуморашона гуфт ки чӣ қадар нафар ихроҷ шудагиянд, яъне ки депортатсия шудагиянд аз қаламрави Федератсияи Русия. Ва бар замми и боз Думаи давлатии Русия як пешниҳоде кард барои авфи шаҳрвандони хориҷие ки депортатсия шудагӣ буданд. Аз сабабе ки назар ба соли 2023 ҳозир 2 маротиба ихроҷшудагиҳо зиёдтар ҳастанд, яъне ки айни ҳол дар Федератсияи Русия худтон медонед ки рейдҳо ҳар рӯз идома дора депортатсия кардастанд ва шуморае ки депортатсия карданд дар ҳамин соли 2024 22 000 нафар мебошад. И назар ба соли пештара чихеле ки гуфтем 2 маротиба зиёд ҳастад ва аз сабабе ки зиёд депортатсия шудагиянд шаҳрвандони хориҷӣ, ба ҳамин хотир Думаи давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод кард ки аз сабаби зиёд ихроҷ шудан шаҳрвандони хориҷӣ боз авфи муҳоҷирон шавад, яъне ки авфи нафарҳое ки запрет на въезд доранд. ҳозирашда и пешниҳодай танҳо, агар ки қабул шава, баъдан маълум мешава ки мисол авф мешава ё ин ки не, яъне амнистия барои шаҳрвандони хориҷие ки запрет доранд. Тамошобинони азиз, акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. Дар ҳамин ҷо як чизи дигаре қайд карда мегзарам, агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан аз Россия запретон кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан регистратсияи шумо дар Россия оригинал ҳаст ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекунад ва ҷавоби аниқша барои шуморо мега. хоб, саволҳои шуморо мехонем. Аминҷон нависондай: салом акаи юрист Тиҷей, мегуфтӣ даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ буд шид ё ин ки не? Призофи баҳорӣ бале, аллакай нақшаи худшона 100% ба анҷом расидагиянд ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагия ёзӣ. Як кас нависондай: бародар, умрат дароз шавад. Просто бигӯй, визаи Англия кай аз байн меравад? ҳар ин чизора вақте ки даставерни информатсия нестай, мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем, яъне ки агар ягон ахбороти нав шид ё ягон шартномаи нав шид дар ин мавзӯъҳо, баъдан мо видео мекунему гап мезанем. Як каси дигар нависондай: гарени гапҳои дурӯғ мезанӣ, барои ҳамин паддержка нестай. махсус поддержкаи тимада дар кор нестай ва иҷа ҳастанд нафарое ки поддержка мекунанд, барномаҳоро тамошо мекунанд. ман як бори дигар мегӯям ки ҳар чизере ки ман гап мезанам дар бораш, ҳар чизере ки пешниҳод мекунам, 100% информатсияҳои даставернианд. бисёртар мо информатсияҳоро аз куҷо ҷамъоварӣ мекунем? оиди қонун қоидаҳои Федератсияи Русия аз сайти РИА Новости, яъне ки РИА Новости сайти Федератсияи Русия мебошад. дар уҷа худтон метавонед ромада бубинед. ба ҳамин хотир баъзе бадбахт дар комментария ҳар гапи ноҷо нанависон. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, ятими кулро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат брат. ятими кул аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. боз як каси дигар нависонда: салому алайкум бародари азиз, мегуфтӣ оиди лату кӯб кардан ва оиди кодекси оила барои занушӯӣ ва барои ҷудо шудан камтар дар ҳамин мавзӯъ мефаҳмондӣ. бародари азиз, якбора 3-4 савол додем. агарам ки барои саволҳои худат ман видеои алоҳида кунам, гап занам 10 минут 20 минут, хай кӯтоҳ карда мефаҳмонем. дар кодекси оила оиди мисол барпо кардани зан ва шавҳар, яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зану шавҳар нафарҳое шуда метавонанд ки ба синни балоғат расидагӣ ҳастанд тибқи кодекси оила. ва никоҳ боз байни шахсиятҳои зерин маънай, аз ҷумла никоҳи хешутаборӣ ва оиди бекор кардани акти никоҳ бугӯй. агар бекор кардани акти никоҳ аз ҷониби суд ҳалнома бароварда мешавад ва муҳлат дода мешавад, баъдан акти никоҳ бекор карда мешавад. як кас нависонда: дар моҳ чанд пул додан дар кор? писарам хизмат наравад.
яъне ки хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд дорад. нафарое ки мехоҳанд бо тариқи пардохт кардани маблағ аз даъват ва хизмат озод шаванд 54 000 сомон дар суратҳисоби амонатбонк пардохт мекунанд ва дар муддати 1 моҳ ваени билет дастрас карда мешавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com